нархи ин ҳавлии фурӯшӣ ҳамагӣ 270 000 сомонӣ, 1.5 сотиқ замин ва 2 дар хона ошхона. дар ин ҳавлӣ мошин ба ҳазур мехунҷад. Набормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суруға. хона дар шаҳри ваҳдат деҳаи андигонда ҷойгир мебошад. аз ин тараф роҳ ба сӯи чорраҳаи файзобод, аз ин тараф роҳ ба сӯи худи файзобод. хонаи фурӯши мо дар манъ ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз ҳамин роҳ то хона тақрибан 200 метр. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. аз ин тараф ҳам роҳ ҳаст ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ дар умум иборат аз 1.5 сотиқ замин, замини 4 кунҷа, 2 дар хона. инчунин ошхона ва ҳоҷатхона ва ҳамомам ҳаст. инҷо аз рӯи нақша баъд ҳоҷатхона ва ҳамом мешуд, инҷо ошхона ва ин ҳуҷраи истиқомати дӯстони азиз. дуюм ҳуҷра дараш алоҳида мебошад. нархи ҳавлӣ 270 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, масҷид, мағозаҳо ҳаст дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, хотира соғ мекунем канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом Тиҷей рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотира соҳ мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.